Ассалому алайкум дӯстон. Ҳозир мо дар бораи касалиҳои гелос гап мезанем. Мана чӣ хеле ки пештар, яъне дар видеои пештар мо нишон додем, ҳамин коркард, яъне агротехнике ки барои дарахтҳо, ҳамаи дарахтҳо буд, мо то ҳамон вақте ки ман ҳамин ҳодиса шуд, барфи ноҷо зад, то ҳамин вақта мо ҳамаи ҳамин агротехникаро иҷро кардем, махсусан барои ҳамин гелосам. Мана баъде аз гул фаромадан мо барои гарчанде гелос ягон хел касал надошт, баргӯш ягон вай надошт, мо барои профилактика, яъне пешгирӣ кардани ман ҳамин касалиҳои гелос, мо ҳамин амали агротехникиро иҷро кардем, яъне коркар карда баромадем. Лекин вақте ки ҳам барф зад, инҷа ҳам барф вақте ки зад, хунукӣ мешавад. Хунукӣ омад, хунукӣ ки ноҷо, ҳам пеш ай барфу баъди барф ки боронгариҳои бисёр шид, яъне намнокӣ зиёд шид, ҳамин профилактикае ки мо кардем, хай мумкин камтар ёрдам кардагӣ боша барои касал беҳад зиёди бад нашидан, лекин ба ҳар ҳол ҳамин касал бо пайдо шид. Ин касалое ки ҳозир мебинем, ман ҳамин барго ман ҳамин вай шидагиай, ман ҳамин хел доғҳои сурх пайдо кардагӣ, оҳиста оҳиста ман ҳамин доғҳо, яъне сурох мешаванд. мана оиди ҳамин касалиҳои гелос, бисёр намуди касалиҳои гелос ҳаста. Ин ба монанди хлорозу, какамикозу, дигар ин гурӯҳи касалиҳое ҳаст ки ба касалиҳои занбурӯғӣ, яъне гриппҳои заболеванӣ, ба ҳамин гурӯҳи касалиҳо дохил мешаванд. Вобаста ба ҳамин вақте ки мо ҳам барга, ин касалиҳо асос мешаванд дар ҳосил ва барги ҳамин дарахтҳо. Лекин мо ҳозир оиди касал дар ҳосили ҳамин гелос гап намезанем, барое ки чӣ хеле ки пештар мо гуфтем, баъди ҳамин барфи боридане ки ноҷо борид 9 апрел, ай ҳосиле ман ҳамин намуди гелосе ки мо пешпазакай май, моҳи майда мешавад, ай ҳамин намуд мо ду нав дорем. Ай ҳамин тамоман ҳосил мондагӣ нест, лекин ҳозир мо оиди ҳамун масъала суҳбат мекунем ки мо чӣ хел кунем. Ман ҳамин касал, вақте касал мана пайдо шудагӣ ай, гарчанде дарахт ҳосилам ки надошта боша, мо бояд ҳамин дарахта ай нобудшавӣ бояд нигоҳ дорем, эмин нигоҳ дорем. Барои ҳамин мо бояд чӣ кор кунем? Ман ҳамин намуди ҳамин касале ки ҳозир шумо дидесем, ман ҳамин бо як бор дига нишон медиҳам. Ман ҳамин намуди касалии занбурӯғии кластеропариоз мегӯянд. ан ҳамин намуди ҳамин касал, ҳамина мо бояд чӣ кор кунем? Ҳамин касал омадагӣ ман дарахтода пайдо шудагӣ, агар мо ҳамина ҳозир ягон коркар нагзаронем, оҳиста оҳиста, ман баъди ҳамин як 3-4 рӯз вақте ки ҳаво мекунам, бо боронгарӣ мешавад, ҳавои намнокӣ мешавад, ё борон боша, ё дигар хел боришот, ҳамин касал оҳиста оҳиста ба дигар, ман ҳамин оли инҷа ҳаст дигар хел, ман ҳозир мебинем, ман инҷа баргое ҳаст ки ман ҳамин касали ҳозир ҳозираш омадагӣ нест. яъне вақте ки боришот мешавад, боришот намнокӣ зиёд мешавад, ҳамин касал бо паҳн шида ҳамин оҳиста оҳиста ҳамин тамоми ҳамин дарахта фаро мегирад. баъд аз ин ҳамин барго оҳиста оҳиста ба рехтан медуряд. Хулоса ҳамин дарахта ба нест кардан, оварда расонданаш мумкин ай. Ман ҳамин касале ки ҳозир мо дидем, барои ҳамин мо бояд чӣ кор кунем? Мо ҳамина барои коркард аз чӣ истифода мебарем? Ай фунгитсиде ки ҳамун намуди фунгитсидҳое ки таркиби он аз мед ташкил ёфтагиай, чунин намуди фунгитсидҳо беҳад бисёранд. ман ҳамин агар ҳамин мо як ҳамун каталоги ҳамун доруҳоро бинем, беҳад бисёранд, ба монанди абигапик, хомитсин. баъд мо метавонем ҳамин аз худи ҳамин вай купросимис дар алоҳидагӣ ё вая илова кардан бо оҳак, вай меган ҳозир ҳамин бардостки жидкс меган русида, ай ин истифода кунем. ҳамино ҳамаи ман ҳамин алтернатива, ҳамин ҳозир барои ҳам коркарди ман ҳамин кластеропариоз истифода барем, яъне фоида мекунад. Барои ҳамин ҳозир вақте ки мо пеш барои профилактика, пеш ҳамин боронгариҳо истифода бурдем ай намуди фунгитсиди скор, мо ҳозир ҳамун дору бо истифода мекунем. ҳамин доруи скор
лекин ҳами дар 10 литр мо бояд 5 грамм не бояд 10 грамм мегирем барои касал бисёр вай кардагият ҷошда бояд ҳами касала вай 5 грамм вақте ки мо гирифтем дар 10 литр ин барои пешгирӣ яъне барои профилактика буд. Ана ки мо ҳамина дар 10 литр агар вай кунем 10 литр агар 10 грамм мегирем хуб ҳамина коркард карда мебароем. Вақте коркард кардем мана ҳавои хубай як ду рӯз се рӯз манам хе ҳавои манам автоӣ агар куна ҳамин коркарди кардаги мо якум чӣ фоида дора. Ман ҳами ҳози баргое ки мо нишон додем ки ҳози ҳамин касал шидагӣ нест ҳамина пешгирӣ мекунад ки барои касал ба вай нагузаштан як. Дуюм ҳаме ки ҳамин касала худша ман ҳамин касала дига ҷошда нест мекунад. Ман ҳамин касала ҳам нест мекунад баъд бо як хубии ҳамин препарате ки мо истифода мебарем дар чие ки оянда вақте ки ҳамин касал пайдо шидана барое ки ин фунгициди системавӣ барои ҳамин вақте ки оянда ҳамин касал агар бо боронгарӣ шид пайдо шиданда ҳамина бо пешгирӣ карда метавона бо яъне оянда пайдо шидана бо нест карда метавона. Хулоса бояд ҳози мо барои ҳамин наҷот додани ҳамин гелос ҳамин коркарда гузаронем. Анакун барои ҳамин гелос бо чӣ кор кардан дар кор оянда яъне барои ҳосили соли оянда хубтар шавад. Ман ҳамин гелосе ки ҳози мо ҳаст аз сабаби он ки агротехникаша сари вақт мо мекунем ҳамин чӣ амале ки ҳаст иҷро мекунем ҳар сол ҳосили нағз дора. Ягон сол ин сол нест ки ҳамин хел нест ки як сол дар миёни як сол ҳосил тия як сол не ҳар сол ҳосилиш хубтар шидан мегирад барое ки ҳамин коркарди агротехникира мо сари вақт иҷро мекунем. Ана барои ҳамин як сирри дигар дора барое ки яъне ҳосили соли оянда чӣ кор кардан дар кор ки ҳамин хел бо ҳосил шавад. ина ҳоли камтар вақт ҳастай вақт шид мо ина бо як нишон метиҳем чӣ кор кардан дар кор боқӣ дар амони худованд бошед.